дуруд бинандагони азиз, олимон дар чунин назаранд ки ҳар он чӣ ки дар сувари хаёлии инсон ҷойгир аст, яъне ки меғунҷад, инсон метавонад бо анаҳамин дар натиҷаи фикрронӣ ва зеҳнии худ чизеро офарад, эҷод намояд ва дар рӯзгори минбаъдааш истифода барад. хуб, боиси ифтихор аст ки бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон як қатор озмунҳо пешниҳод гардиданд. Яке аз онҳо илм-фуруғи маърифат мебошад ки ҳадафҳои некеро ба бор овард. албатта баргузории озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат боис гардид ки чеҳраҳои нав, хонандагони боистеъдод, ихтирокорони болаёқат кашф ва муаррифӣ гарданд. Воқеан такя кардан ба нерӯҳои зеҳнӣ, ифодаи бебаҳси эҳтиром ва арҷгузории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таъриху тамаддун ва илму фарҳанги миллатамон мебошад. Дар даврони соҳибистиқлолии кишвар як зумра ҷавонони соҳибистеъдод ба майдон омада аз дониши баланд ва дастовардҳои беназири худ мужда мерасонанд. яке аз ҷавононе ки тавону истеъдоди худро нишон дод Камил Нурматов мебошад. Ӯ хушнуд аз он аст ки имрӯз баҳри наврасону ҷавонон барои рушди фаъолияти эҷодкорӣ, навоварӣ ва ихтироъкорӣ шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. Камил, сараввал мехостем шуморо барои ишғоли мақоми ифтихорӣ дар озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат табрик намоем ва мегуфтед ки бори аввал аст ки дар ин озмун иштирок менамоед. Не, барои ин ки соли гузаштаам иштирок карда будам, вале то даври шаҳрӣ ва имсол ҳаракат кардам, яъне ихтироъ кардам ки сазовори ҷой гаштам. таъсис кардидани чунин озмунҳои ҷумҳуриявӣ ба монанди илм-фуруғи маърифат барои шумо ихтироъкории ҷавон чӣ кӯмак расонд? Дар донишгоҳ ба мо хабар доданд ки ин ҳамихе озмун эълон шудааст ва иштирок кардан накор аст. Ин озмун аз 4 қисм иборат аст: даври дохили муассисавӣ, даври ноҳиявӣ, даври шаҳрӣ ва даври ниҳоӣ. Дар 4 қисм соли гузашта дар 3 қисм ҷои аввалро сазовор шудам ва имсол бошад дар ҳамаи даврҳо ҷои намоёнро гирифтам. миннатдории худро ба пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон расонам, барои ин ки он кас боис гардиданд ки ба мисоли ман ихтироъкоро метавонанд ихтироъ кунанд ва дар ин озмун иштирок кунанд ва ҳунари худро нишон диҳанд. Камил Нурматов донишҷӯи донишгоҳи славянии Русияву Тоҷикистон аст. ӯ кӯшиш менамояд ҳар лаҳзаи ҳаёти худро бесамар нагузаронида пайи ҷустуҷӯву омӯзиш бошад. ӯ бо ихтироъ намудани таҷҳизоти Экаплюс таҳаввулоти ҷиддиеро ба миён овард. ихтирои ман ном дорад Экаплюс, яъне ки экономический плюс и экологический плюс. вазифаи асосии ин ихтироъ дар чи аст? яъне ки дар ошхона истифода бурда мешавад. одатан ҳар як шахс берун аз шаҳр гази баллон истифода мебаранд. дар як моҳ бо ҳисоби миёна 150 сомонӣ сарфаи газ мекунанд. бо инчунин 100 сомонӣ барои манбаи ҷараёни электрикӣ. дар маҷмӯъ 250 сомонӣ ҳар моҳ сарф мекунанд. ман мехоҳам ихтирои худро пешниҳод кунам. чӣ хубӣ дорад? хубиш дар он аст ки дар як моҳ кифоя аст ки 50 сомонӣ сарф кунен, яъне ки бензин харидорӣ кунен ва ин як моҳ кор мекунад. вақте ки ман ин ихтироъро ихтироъ кардам, аввал фикри халқро кардам, баъдан фикри давлатро кардам ва сеюм бошад фикри худамро кардам. якум фикри халқ дар чи аст? барои ин ки мушкилии мардумро осон кунам. инчунин вақте ки агар ҳар як оила агар соҳиби ҳамин Экаплюс гардад, манбаи ҷараёни электрикӣ ба мо
роғун, гесо истеҳсол мекунанд. Аз вай мо кам истифода мебарем. имрӯз дар факултет қариб 600 нафар донишҷӯ дар соҳаи илмҳои табиатшиносӣ таҳсил менамоянд аз тамоми гӯшаву канори мамлакат ва яке аз ҷавонони балоёқат ки дар ин факултет имрӯз дар курси сеюми ихтисоси физика таҳсил менамояд ин Нурматов Комил ҳастанд ки имсол шоҳиди он гаштем ки дар ҷоизаи дар конкурси илм фуруғи маърифат ҷои дуюмро ишғол карданд дар номинатсияи ихтироъкорӣ. ҷавони хеле болаёқат, серистеъдод ва нисбат ба худ хеле серталаб ҳастанд. ҳамаи ин корҳое ки дар ин ҷода амалӣ гаштанд ин танҳо ба ташаббуси худи ӯ аст. ман ки роҳбари бевоситаи ӯ ҳастам, танҳо дар ин соҳа ман ба он кӯмаки назариявӣ кардам.